вақте ки субҳ мерасад, рӯзи нав моро истиқбол мегирад ва нурҳои заррини офтоб дидаҳои моро мунаввар мегардонад, қалбҳои моро гарм месозад ва насими атрогини субҳидам машоми моро менавозад ва мо аз ин илҳом мегирем, нерӯи тоза мегирем. воқеан субҳи тоҷикистони биштосо дар табиати зебои он тамошои ин субҳ бисёр диданӣ аст, фараҳбахш аст. бинандагони гиромӣ, имрӯз ёдовар мешавем ки барномаи мо дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ сабт гарда истодааст ва воқеан ин муассиса тамоми имкониятҳои хубро барои таҳсили донишҷӯён фароҳам дорад ва тавре ки мо шумо медонем аз ҷониби пешвои миллат ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар оғози соли хониш коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ мавриди истифода қарор дода шуд ва тавре ки мушоҳида мекунед аз наворҳо дар ҷараёни барнома, воқеан ба тамоми талаботҳои ҳозиразамон муассиса ҷавобгӯ аст ва чун ин боргоҳ боргоҳи мутахассисони риштаи тиб аст, инҷо бисёр ба маврид аст ки пас аз огоҳ шудан аз вазъи ҳаво барои имрӯз чун барои тартиб додани нақшаи кориамон муфид аст, бо яке аз мутахассисони ин марказ оид ба роҳҳои пешгирӣ аз бемории суръятии коронавирус COVID-19 суҳбат биёрем ва пас аз он мо шумо барномаи субҳи Тоҷикистонро идома диҳем бо тамошои бахши варзиши пагоҳи рӯзӣ. мутахассисони маркази обуҳавошиносӣ вазъи обу ҳавои кишварро барои имрӯз 16 декабри соли 2020 чунин пешгӯӣ карданд. имрӯз дар шаҳри Душанбе ҳаво шабона аз 2 то 3 дараҷа ва рӯзона аз 3 то 4 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Бохтар ҳавои офтобӣ буда шабона аз 3 то 4 дараҷа ва рӯзона аз 5 то 8 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Хуҷанд ҳаво шабона аз 1 то 2 дараҷа ва рӯзона аз 2 то 4 дараҷа гарм мешавад. мувофиқи иттилои мутахассисони маркази обуҳавошиносӣ, дар шаҳри Хорух ҳаво шабона аз 10 то 12 дараҷа ва рӯзона аз 14 то 16 дараҷа хунук мешавад. дар ноҳияи Рашт ҳаво шабона аз 10 то 11 дараҷа ва рӯзона аз 9 то 7 дараҷа сард мешавад. дар шаҳри Кӯлоб имрӯз ҳаво шабона аз 1 то 2 дараҷа ва рӯзона аз 4 то 6 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияи Данғара имрӯз ҳаво аз 2 то 3 дараҷа ва рӯзона аз 4 то 6 дараҷа гарм мешавад. вазъи ҳаво дар шаҳри Ваҳдат шабона аз 15 то 16 дараҷа ва рӯзона аз 11 то 13 дараҷа сард мешавад ва боридани борон дар назар аст. дар ноҳияи шаҳри Туз ҳаво шабона аз 2 то 3 дараҷа ва рӯзона аз 4 то 7 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Норак бошад ҳаво шабона аз 1 то 2 дараҷа ва рӯзона аз 2 то 3 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияи Панҷ ҳаво офтобӣ буда шабона аз 1 то 2 дараҷа ва рӯзона аз 3 то 6 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Исфара имрӯз ҳаво шабона аз 2 то 3 дараҷа ва рӯзона аз 3 то 4 дараҷа хунук мешавад. дар ноҳияи Варзоб ҳаво шабона аз 4 то 6 дараҷа ва рӯзона аз 2 то 5 дараҷа сард мешавад. дар шаҳри Ҳисор ҳаво шабона аз 1 то 2 дараҷа ва рӯзона аз 2 то 3 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияи Айнӣ ҳаво имрӯз шабона аз 10 то 11 дараҷа ва рӯзона аз 7 то 9 дараҷа гарм мешавад. инак суҳбати мо бо Муминзода Ҷумъахон, муовини директор, оид ба корҳои илмӣ, инноватсионӣ ва робитаҳои байналмилалӣ, номзади илмҳои тиб, табиби сироятшинос. хуб, яке аз омилҳои муҳиме ки моро аз сироятёбӣ ба бемории суръяти COVID-19 ҳифз мекунад, ин албатта риояи бечунчарои қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятӣ мебошад. ҳамчун мутахассис кадом омилҳоро дар ин хусус бештар муҳим мешуморед?
мухолифатҳое ки дар табиат рӯй меояд сабабгори паҳншавии аз ҳад зиёди бемориҳои сироятӣ намудҳои гуногунаш мешавад ва албатта дар байни бемориҳои сироятӣ ин албатта паҳн шудани бемориҳои сироятии вирусӣ аст ва яке аз инҳо ин албатта коронавирусое ки аст ки аз соли 1960 барои илми ҷомеа маълум буд. Аз таърихи бемориҳои сироятӣ нағз медонем ки 100 сол муқаддам бемории сироятии вирусии зуком ки бо номи испанка машҳур аст дар ҷаҳон якбор рӯй дода буд ва имрӯз баъд гузаштани 100 сол боз ҳамин гуна намуди беморӣ дар шакли бемориҳои вирусии коронавирусҳо паҳн гардиданд. ҷомеа бояд ки тайёр бошад аз ҷиҳати рӯҳӣ барои ҳамин гуна бемориҳоро мисол таҳаммул кардан ва имрӯз аз тарафи тамоми табибони дунё, аз тарафи олимони барҷаста, аз тарафи он шахсоне ки ба илми тиб сару кор дорад ба асал хусус вогиршиносӣ ва бемориҳои сироятӣ дар чунин ақида ҳастанд ки ягона роҳи ҳозир амин аз беморӣ ин роҳи пешгирӣ аст. се омил доштани ниқоб, истифода аз маҳлулҳои антисептикӣ ва доштани фосилаи иҷтимоӣ дар ҷойҳои серодам. Бояд ҳамин чизҳоро мо бояд ки риоя кунем. Мо ба ин амали худ яъне ки фишоре ки ба беморхонаҳо ба он муассисаҳои табобатӣ камтар мегардад ва метавонанд ки дар он ҷо одамоне ки бо намудҳои вазнини ин беморӣ тезтар шифо ёбанд, шароитҳои хуб шавад. Мисол барои духтурон роҳи асосии беморӣ ин пешгирӣ аст. мо дар фасли зимистон қарор дорем, ҳаво сард аст. COVID-19 чӣ гуна хусусият дорад дар ҳамин ҳавои сард? Вирусҳо хунукиро бисёр нағз мебинанд ва хунукӣ ва намиро. Барои ҳамин эҳтимолияти зиёд шудани бемории вирусӣ, сирояти вирусӣ хеле баланд аст дар вақти ҳавои сард. Бинобар ин баъд дуюм омиле ки барои дар вақти сардӣ бештар паҳн мешавад бемориҳои вирусӣ ин яъне ки ҷамъ омадани одамон дар як мавқеъ бештар аст. Зимистон берун хунук дар як ҷо медароянд, мисол дар ҷо ҷамъ мешаванд, дар ошхонаҳо, дар дигар аудиторияҳо, нақлиёт бештар мардум ба як паноҳгоҳ сар мехаронанд ва аз ин сабаб эҳтимолияти паҳншавӣ бештар мегардад. Дар ҷои ҷамъиятӣ нигоҳ доштани фосила, ниқоб ва доштани антисептик ана ҳамин вақт бисёр зарур аст. Дар шароити баҳор ё ки тобистон бошад мавқеи сайру гашти одам зиёд аст, муҳит кушод аст. Аз таъсири нурҳои ултрабаранши офтоб вирусҳо дар 5-6 дақиқа маҳв мешаванд. Бинобар ин ин омила бояд ҳамеша дарк кард ки дар ҳамин вақтҳо эҳтимолияти паҳншавӣ бештар гардад. вақте ки масалан инсон аз хусусиятҳои вирус маълумоти камтар дорад ё надорад умуман маълумот, бештар ба таҳлука дода мешавад, метарсад ва метавонад на танҳо манбаи масалан паҳнкунандаи вирус, ҳамзамон манбаи масалан овозаи вирусро паҳн мекунад, дигаронро ба таҳлука меорад. ман чун манзурам ин аст ки шумо дар муассисаи таълимӣ ба дарс додан машғул ҳастед ва донишҷӯён албатта ки ин шаб рӯз аз шумо пурсон мешаванд дар бораи COVID-19. имрӯзҳо доир ба ин масъала дар муассисаи шумо кадом корҳо ба роҳ монда шудааст? хоҳ корҳои фаҳмондиҳӣ бошад, хоҳ масалан дилхоҳ коре ки барои пешгирӣ аз ин беморӣ кӯмак мекунад, мусоидат мекунад. Тамоми он аудиторияҳо, дигар синфхонаҳо, ҷои хӯроки умумии муассисаро безарар гардондем. ҳар як рӯз то 2 бор 3 бор безараргардонии саривақтӣ чораро дидем. ҳамчунин мо як барнома сохтем ки мо чӣ кор кунем ки донишҷӯё ки хеле миқдоршон зиёд ҳастанд бояд ки фаҳмо бошанд. Бо ҳамин барнома аз рӯи он ки ман дар бораи ковид чӣ медонам, умуман ин чӣ гуна намуди беморӣ аст, як дастурчак ё ба ҳамаи омӯзгорон ба ҳамаи кафедраҳо расондем ва корҳои тағриботӣ, ташвиқотӣ яъне пешгирӣ аз ин беморӣ дар тамоми сатҳи муассиса, дар тамоми кафедраҳо сурат гирифт ва ба тамоми донишҷӯён мо ҳатто як бейҷикҳои махсус
که در اونجا نوشته است که درباره کووید من چی میدونم، نقاب، مسافه اجتماعی و داشتن آنتیسپتیک با خود کردگی در نزد هر یک دانشجو هست. اون چیزی که دستور سپارشی که هم از ستاد جمهوری باید به پیشگیری بیماری کرونا ویروس و همچنین اون پیشنهادهایی که از جانب تشکیلات عمومی جهانی تندرستی است، ما همه رو در حالت خیلی خوب اجرا کردگیم. هر روز زیاده اگر خطا نکنم قریب 6-7 هزار دانشجو از حرارت سنجی میگذرن. هر یک بینای تعلیمی در مخصوص نقطه طبی داریم، هم در بینای اساسی هم در بینای یاری رسان که سر وقت آدمایی که حرارت داشته باشند انفرادی میکنن. البته ایمونیتeti баланд ҳам иммунитети устувор, масъулияти устувор низ метавонад яке аз омилҳои бисёр муфиди пешгирӣ аз ин сироятёбии COVID-19 бошад. дар ин хусус ҳамчун табиб чӣ тавсия медиҳед? البته ایمونیته داشتن نه تنها به ضد بیماری کرونا ویروس، عموما ایمونیته قوی داشتن این در همه لحظات ضرور است. ایمونیته یک بار خود پیدا نمیشه. ما دو عامل داریم. ایمونیته هایی هستند که در ما از روز تولد هستند. در وجود ما مخصوص ماده های مخصوصی هستند که سطح ایمونیته ما رو رعایت میکنند. ویروسی هست که همه به همون پروستاگلاندینو یا که منبع این مسئولیت تاثیر میرسونند و ویروسی کرونا ویروس هم با همین سببی که سست بودن ایمونیته یا با این بیماری بیشتر را میرسوند. هنگامی که کیسه زیادی که آدم فرو برد با آدمی که مثال ایمونیتش پست است، یک بار دیگر بیماری رو هم ردیف میکند یا اینکه دیگر بیماری را جریانشون را تیز میکند. بیماری قند، بیماری فربهی و دیگر بیماری هستند که ما درباره میسو بدیم. برای این باید که چیکار کرد؟ یکم طرز حیاتی سالم پیشه کردن در کار. بیشتر سبزوات، کبوتیا، میوگی هایی که مثال امروز در تاجیکستان شگرانه خدا خیلی زیاد هستند. من فکر میکنم که همش طبیعت ما غذاهای ارگانیکی که در ما هست، غذای طبیعی، محض همین سببگار است چشم بد نرسد صفی بیمارانی کرونا ویروس یا کووید 19 هم کم گردیده ایستاده است و هم شکرانه به اون درجه که دیگر دولت‌ها اوج میگیرد و اون اوج نرسید. من یکی از عامل‌های همین طبیعت ما، نورهای روزهای آفتابی ما، همه اینو برای ارگانیسم ما این ایمونیته را بقوت کردن است. برای من از همه مردم خواهش میکنم که نوبسته از شرایط باد هوا، از اون گل و گیاهایی که در تاجیکستان است استفاده نمایند، از میوه ها و شربت هایی که در تاجیکستان هستند استفاده نمایند و روزها با طرز حیاتی سالم مشغول بگردند. کدام گروه آدمان بیشتر آسیب پذیرند و چی نصیحت میدهید به آنها چیکار کنند؟ اگر ما همین خیلی جدا کنیم بسیار آدمان ممکن که بپروا میشن. هر انسانی که در روی دنیا هست امروز هست آسیب پذیر است. از وقتی که آدم به دنیا اومد همین ویروس ها و باکتری ها وی را پیگیر هستند، ولیکن امروز کدام با بیشتر به همین بیماری گرفتن. البته یکی از اینا بیماری های فربهی، بیماری های قند، بیماری عضوهای دل و رگ و خونگرد و این برای چی؟ بعد دیگر بیماری مزمنی که هستند آنها نیز میتوانند این گونه آدما هم با این نسبت این ویروس آسیب پذیر باشند. سلامتی هر انسان در خود انسان وابسته است. روحیه بلند داشته باشند. مثلا نسبت که همین بیماری با پیشگیریش بی‌پروا نباشند. چاره‌های احتیاطی رو بینن و علاوه خصوص این گونه آدمان حداقل امکان کوشش نمایند که از دستور و توصیه‌ای که طبیبان میدن و رمادایی که در وسایل اخباری است استفاده برن و خود را همه وقت احتیاط نمایند.
тавре ки шоҳид гардем мутахассис вобаста ба омилҳои пешгирӣ аз бемории сироятии COVID-19 маълумот доданд ва муҳимтарин омилҳо ин риояи қоидаҳои гигиенаи шахсӣ, интихоби тарзи ҳаёти солим ва натарсиданро тавсия доданд, яъне иродаи қавӣ доштанро тавсия доданд, ки воқеан инҳо метавонанд барои баланд бардоштани рӯҳияи инсон ва гирифтор нашудан ба ин беморӣ мусоидати калон кунанд. Ёдовар мешавем, ки дар суҳбати мо ҳузур доштанд муовини директори муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ Муминзода Ҷумахон оид ба корҳои илмӣ, инноватсионӣ ва робитаҳои байналмилалӣ, номзади илмҳои тиб, табиби сироятшинос. барномаи Субҳи Тоҷикистон идома дорад. Дар идома моро ҳамроҳ бошед. مشکلی مادری صدق و صفا بگشاده‌ایم از برای خدمتت آماده‌ایم ای وطن با تلاش پیشوای تاجیکان اعتبارت میرود تا آسمان ای وطن ای وطن ای وطن مشکلی مادری صدق و صفا بگشاده‌ایم از برای خدمتت آماده‌ایم ای وطن با تلاش پیشوای تاجیکان اعتبارت میرود تا آسمان ای وطن ای وطن ای وطن давлату ҳукумати мамлакат барои ба таҳсил фаро гирифтани насли наврас ва омӯзиши онҳо дар шароити муҳити созгор ба талаботи ҷомеаи муосири ҷавобгӯ тамоми чораҳоро меандешад ва тадбирҳои гуногунро роҳандозӣ менамояд ва дар ин хусус метавон аз ҷумлаи чунин тадбирҳо, аз ҷумлаи чунин корҳои қобили ситоиш ин озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи суби донои китоб аст ва Тоҷикистон ватани азизи манро ном бурд. Инҷо бинандагони гиромӣ бисёр ба маврид аст, ки чун мавзӯи имрӯзаи мо ё ин ки самти барномаи имрӯзаи мо бештар фаро гирифтааст таълиму тарбияи наврасонро, хуб аст ки чанде аз иштирокчиёни озмуни фуруғи субҳи донои китоб астро ҳамроҳ тамошо кунем, бубинем ва аз иштироки онҳо, аз чусту чолокии онҳо, аз фаъолии онҳо дар раванди иштироки озмун ва посух додан ба саволҳои аъзои ҳакамон шоҳид шавем ва барномаи Субҳи Тоҷикистонро идома диҳем. دلزبان شکوه پیش من زی سختی باز کرد شیشه چون وقتی شکستن شد مرا آواز کرد از فغان گردید افزون تیره بختی های من کلبه هم را تیره دودی شعله آواز کرد به تو درد می به خاطر شد مرا گرد ملال
صافی او گردید رنگ از چهره هم پرواز کرد. نغمه های آن صنم تا صبح می آید به گوش، گوی این شب مطرب زنار تاری ساز کرد. چون نگاه کوزی چشم سرمدار آید برون، شوکت از خاک سپاهان رو سوی شیراز کرد. اندر این دوران مجو راحت که کس آسوده نیست. طبع شادی جوی از غم یک نفس آسوده نیست. در زمانی ناکسان آسوده هم ناکس بود. ناکسی نتوان شدن گرچند کس آسوده نیست. هرچی در دنیا وجود دارد ار خود ذره است، از فراق ضد او خود نیز بس آسوده نیست. گرچه خاکش در پناهی خویشتن گیرد چو آب، ذاتش ار ایمن بود از خاک بس آسوده نیست. نادیدن آن گل بدن یک سو، فراق بی کسی یک سو بود، داغ وطن یک سو. سحر بر جانب گلزار رفتم بهر گل چیدن، فغان بلبلان یک سو بود، سیر چمن یک سو. که حیف آدمی زاد است در این عمر دو سه روزه، به زیر خاک می افتد کفن یک سو و تن یک سو. ز کوزه بی ستون ناگه صدا آمد به گوش من، که ضرب تیشه یک سو، ضرب دستی کوهکن یک سو. تمام شاعران را جمع اگر سازند در محشر، همه یک سو بود این جامع شیرین سخن یک سو. завқ инсонро хушсалиқа мекунад. завқ шахсияти инсонро такмил медиҳад. агар завқ аст, пас метавонем дар касби интихоб намудаамон ба дастовардҳои хуб, ба дастовардҳои арзанда ноил гардем. агар завқ нест, пас истеъдоди буда низ метавонад завол ёбад. аз ин рӯ дар ҳар коре ки он шуғл меварзем бояд хушзавқ бошем. дар ин хусус гузориши ҳамкорамон рухшод маҳмадализода маълумоти бештар медиҳад ва моро ба идомаи барнома мепайвандад. тасвирҳо зиндагӣ ва маънии ҳастии моро ифода мекунанд. рассом ё нақош бо нигоҳи тозатар ва эҳсосе амиқтар ба атроф менигарад. дар хаёлоти ҳунарвар ҳар мавҷуде соҳиби ҷон аст ва масъулу нигаҳбони ин ҳама офаридаи бузурге бо номи инсон аст. аз айни хурдсолиам бисёр расмкаширо дӯст медоштам ва аз ҳамин сабаб ба ин ҷо дохил шуда фаъолият намуда истодам. дар оянда мехоҳам рассоми машҳур шавам ва ба ватани худ хизматамро ба ҷо орам. ҷавонони хушсалиқа имрӯз бо дарки амиқ ва завқи баланд пайи эҷод ва омӯзишу баҳрабардорӣ аз таҷрибаи пешинёнанд. онҳо бо муҳаббати том дар тасвирҳояшон зебоиҳои ватанро тасвир мекунанд. бар он боваранд ки ояндаи тоҷикистони шукуфо маҳз аз талошу заҳматҳои ҷавонони созанда вобастагӣ дорад. фарҳанги хонавода ин рафтору гуфтор ва кирдори неки аҳли оила мебошад. дар оилае ки аъзоёнаш маърифати баланди хонаводагӣ доранд, фарзандони накӯҳу солеҳ ба воя мерасанд, зеро кӯдакон ҳар амали падару модари худро пайравӣ мекунанд.
дар оилаи ин омӯзгори собиқадор ҳама фарзандон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва меҳнатқаринӣ тарбия ёфтанд. аз таҷрибаи рӯзгораш басе панде гирифта пайвандонашро ба роҳи дурусти зиндагӣ раҳнамон кардааст. зан шавҳар бояд якдигар фаҳмӣ дошта бошанд, якдигар ба ҳурмат кунанд, фарзандҳоеро нағз тарбия кунанд. шукри худо ҳама фарзандҳои мо хушрӯ зиндагии нағз доранд. мо аз зиндагии фарзандо хурсанд ҳастем, аз келинҳо бисёр ҳам хурсанд ҳастем. мо ягон шикоят аз келин надорем. ҳамин чанд келине ки боша ҳамаш духтарҳои нағз, духтарҳои бо тарбияи хуб ҳастанд. духтар бояд ки аз уҳдаи ҳама кор бурад, баъд ба шавҳар баромада зиндагиашонро тинҷ хушрӯ гузаронанд ва якдигар фаҳмӣ дошта бошанд байни якдигаршон. нақши зан дар тарбияи фарзандон бениҳоят калон аст, зеро маҳз модар роздону раҳнамои ҷигарбанди худ мебошад. модари дурандешу бофазл ба ҳар як амали фарзандаш нигариста бар он ҷаҳд мекунад ки пайвандонаш накӯкору хайрандеш бошанд ва соҳибхонару бомаърифат гарданд. аз ин аст ки аз хираду фазилати зан чароғи хонавода ҳамеша мунаввар аст. нағз хонданд, нағз гаштанд, нағз оиладор шиданд, соҳиби хайр набераҳо шудем. мо шукри худо набераҳоямонам бо хонда тамом карда ба мактабҳои олӣ дохил шуданд. дар замони тинҷиву хушрӯ озода зиндагӣ мекунем. агар ҷавонон қабл аз бунёди оила аз фарҳанги оиладорӣ бохабар бошанду аз фазлу ҳунар баҳравар гарданд, пас яқин оилаи солимро бунёд мекунанд. аз маслиҳати бузургсолони хонавода ба маврид ва дуруст истифода намуда дар фазои орому осудаи оила зиндагӣ менамоянд. ин хонавода чун оилаи солиму намунавӣ дар озмунҳои зиёд иштирок намуда сазовори мукофот гардидаанд. таҷрибаи рӯзгори онҳо намунаи ибрат барои навхонадорон мебошад. фарзандони ин падару модари ғамхор ҳамагӣ соҳибмаълумоту соҳибкасбанд ва барои пешрафти соҳаҳои гуногуни мамлакат саҳми хешро мегузоранд. дар ноҳияи файзобод ин хонаводаро чун оилаи намунавӣ эътирофу эҳтиром мекунанд. 50-сола собиқаи корӣ ва бори заҳмат кашиданҳои омӯзгори соҳибкасб барои таълиму тарбияи насли наврас аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ордени шараф қадрдонӣ шудааст. ин марди хиратманд на танҳо дар замири фарзандонаш ҳисси муҳаббат ба ватан модарро афзун намуда, инчунин шогирдонашро ҳам барои содиқ будан ба меҳани худ ҳидоят кардааст. албатта дар муҳити солими ин оила фарзандон рушду такомул ёфта аз фазилатҳои нек ғанӣ гардида барои фардои дурахшони сарзамини худ саҳми шоиста хоҳанд гузошт.